дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон президенти қазоқистонро самимона табрик намуданд. боздошти 2 корманди вазорати молия барои аз худсозӣ беш аз 4 миллион маоши кормандон. дар саросари тоҷикистон беш аз 295 000 нафар дар дави миллӣ ширкат варзиданд. дар душанбе ва хуҷанд 9-умин намоишгоҳ ярмаркаи таҳсилот дар Русия Тоҷикистон 2021 баргузор мегардад. ҷанҷол дар назди бозори Сафариён ба марги сокини пойтахт анҷомид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳамтои қазоқи худ Қосим Ҷомарт Тоқаев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. бинобар иттилои котиботи президенти мамлакат, роҳбари давлат барои муборакбодӣ намудани ҳамтои худ бо 68-умин солгарди умр бо ӯ тамос гирифта самимона шодбош гуфтанд. гуфта мешавад, роҳбари давлат фаъолияти бисёрсолаи самарабахши Тоқаевро ки боиси эҳтироми баланд ва обрӯву эътибори шоистаи ӯ гардидааст ба хусус қайд карданд. илова бар ин, ҷонибҳо атрофи рӯзномаи музокироти қарибулвуқӯи сатҳи олии ҷонибҳо дар шаҳри Душанбе ибрози ақида намуданд. тавре аз маркази матбуотии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба Амид Ховар иттилоъ доданд, Наргиз Рӯзиева дар вазифаи сардори шӯъбаи муҳосиботи раёсати корҳои вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон кор карда истода. аз рӯи маслиҳати пешакӣ бо мутахассиси пешбари ҳамин раёсат Таҳмина Юсупова дар давраи солҳои 2018-2020 бо роҳи сохтакории ҳисоботҳои муҳосибӣ ва зиёд нишон додани музди меҳнати кормандони дастгоҳи марказӣ 4 миллиону 72 000 сомониро тасарруф намуданд. дар ин асос нисбат ба Рӯзиева ва Юсупова бо моддаҳои 245 қисми 4 банди Б ва 323 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. рӯзи гузашта дар дави миллӣ беш аз 295 000 сокинони мамлакат ширкат варзиданд. дави миллӣ бо мақсади иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 28 марди соли 2007 таҳти рақами 255 дар бораи рӯзи дави миллӣ ва супориши роҳбари дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 12 майи соли 2021 бо мақсади таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш ва оммавияти он байни аҳолӣ дар саросари мамлакат баргузор карда шуд, ки дар он тамоми ҷомеаи кишвар фаъолона иштирок намуд. санаҳои 19-22 май дар донишгоҳи Славянии Россияву Тоҷикистон 9-умин намоишгоҳ ярмаркаи таҳсилот дар Русия Тоҷикистон 2021 баргузор мегардад. хабар медиҳад Амид Ховар. дар намоишгоҳ иштироки намояндагони якчанд донишгоҳҳо аз тамоми минтақаҳои Федератсияи Россия дар назар аст. дар кори намоишгоҳ ярмарка намояндагони муассисаҳои таълимӣ ва хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва дигарон ки хоҳиши таҳсил дар мактабҳои олии Федератсияи Россияро доранд, дар бораи таълимгоҳҳои мазкур маълумот дода, онҳоро бо касбу ихтисос ва шароити таҳсил шинос менамоянд. инчунин тибқи нақша гузарондани чорабиниҳои гуногун аз ҷумла бо хӯрию гуфтушунидҳо дар бобати ҳамкорӣ ва таҳсили донишҷӯён дар муассисаҳои ҳамдигар пешбинӣ шудааст. 9-умин намоишгоҳ ярмаркаи таҳсилот дар Россия Тоҷикистон 2021 санаи 22 май дар шаҳри Хуҷанд доир мегардад. кормандони милиса марди 41 соларо боздошт намуданд, ки дар қатли сокини 47 солаи шаҳри Душанбе муттаҳам дониста мешавад. бинобар иттилои котиботи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ном бурда санаи 15 май тахминан соатҳои 17 дар кӯчаи Шерализодаи пойтахт назди маркази савдои Сафариён бо марди 47 сола ҷангу ҷанҷол карда ӯро латукӯб намудааст. гуфта мешавад, ҷабрдида ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид. манба меафзояд, боздошт шуда низ сокини Душанбе буда қаблан барои содир намудани чандин ҷиноят суд шудааст. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон мегӯяд, феълан аз рӯи ҳодисаи мазкур тафтишот идома дорад. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.